ассалому алайкум дӯстоне ки то ин дам маро интизор буданд. Инак шурӯъ мекунем иншааллоҳ имрӯза пахши мустақимро. Аксари сараввал гапҳо бисёранд. Рости гап намедонам ҳарфро аз кадом тараф сар кунам ва аз кадом ҷиҳати дигар тамом кунам. Хай майда сар мекунем. озод бошед, марҳамат. ҳозир камтарак суҳбат карда гузарам. пас аз он баъд ба чӣ мегузарем? Ба зангҳои телефонӣ тариқи WhatsApp мегузарем. ҳамун рақамҳои зангҳои телефониро ман мондагӣ ҳастам. дар ин ҷо шумо метавонед ки занг бизанед тариқи WhatsApp ва ба суолҳои пешниҳод кардаи худ ҷавобашро интизор бошед. каме интизор мешавем. Албатта бародарон ва хоҳарони ки интизор буданд бидароянд, ҳоли ҳамакаса нав 22 нафар шуданд. биёед як мавзӯъро ҷамъбаст кунем. мавзӯи рабудани баъзе атрофиёни назди атрофиёни Иззат Амон хеле ва хеле авҷ гирифтааст. ҳамин мавзӯъ чандин нафар, чандин журналистҳо ба ман занг заданд, пурсиданд чӣ гап шуд, чӣ гап нашуд. рости гап вақте ки занг задам, манам бисёри вақт дар ҳайрат мондам. хай бисёр гапҳо ҳаст ки дар ин ҷо мавриди зикр нестанд. Албатта як бародара дастгир кардагӣ буданд, аллакай тасдиқ шуд. имрӯз ман фаҳмидам ки дар ҳақиқат тасдиқ шудааст ки ӯро бо 2 моддаи ҷиноӣ чӣ карда истоданд, ба ҷавобгарӣ кашида истоданд. яке қаллобӣ, дуюмаш экстремист. рости гап дар бораи ин бародар ман мегӯям, мегузарам. акнун дар бораи қаллобиаш ман намедонам барои чӣ ки вай ягон аз атрофиёни Иззат Амон набуд. вай ҳамин бечора кори худаш афтода буд. пеши назди Иззат Амон омадагӣ буд ва кори судӣ дошт ва кори судиашро устод Иззат Амон гирифта буданд ва аз қафои ҳамин худи Иззат Амон худи ӯ давдав карда мегашт. ин тақрибан моҳи майи соли 2020 буд. он вақт ки карантино сар шудагӣ буданд, аллакай карантино сар шудагӣ буданд. вай ҳам ки мисол маҳдудиятҳо бисёр буд, вай омада фақат ёрдам мекард. бечорая баст. ҳамин сиёсатро ба вуҷуди вай одам агар баста бимонем, сиёсат илтимос зора мекунад ки маро халос кунед аз ин одам. вай ҳамхеле одаме буд ки ягон хеле безарар, ягон зарарашам ман шахсан худам зарарашро дидагӣ нестам ки мисол вай зидди ҳукумат гап зада бошад ё зидди ягон ҳукуматиҳо гап зада бошад ё зидди ягон мақомотҳои қудратӣ гап задагӣ бошад. чунин аслан чунин набуд. ошкор мегӯям, ҳамин ба фикрам ки ҳамин мардро мард мекунад ҳамун ростқавлияш ва ростгуфторияш ки насозад, набофаду ошкор гуфта гӯяд ҳамин ҳарфҳои худашро. айни замон вай дар ҳақиқат маҳкам аст. дар СИЗОи номери 4 шаҳри Москав қарор доштааст. ҳамин рӯз ман куллан фаҳмидам ки чунин будааст. лекин то ин дама ман мисол бисёри ман бовар намекардам ки ӯро мисол дастгир кардану фалону бесмадон. лекин касоне ки маро тамошо карда истодааст, ман на ба шумо бадӣ мехоҳам, на ба мардум бадӣ мехоҳам. намехоҳам ки сафедро сиёҳ, сиёҳро сафед гӯям. ҳамон бисёр хуб мешуд парвандаи ҷиноии ҳамин бародар Эгамовро як бор аз нав дида мебаромадед. зеро 307 аслан ба ин одам рост намебиёяд ва яқин гуфта метавонам ки 307 барои ҳамин одам экстремистӣ ин дурӯғ ҳаст ва сохтаю бофта ҳам ҳаст. ҳамчунин ки да манам 307 кушоданд. 307 иловаи 3 қисми 2 кушодагӣ ҳастанд. хай бигзор, ман ҳичи намекунам. дигар ягон ҷумла на худам оправдатсия мекунам. агар хай ба тақдирам бошад, агар ҳатто дар радио озодӣ хондам ки маро ҳам мебурданд, хай таваккалашон ба худо мебаранд, мебиёранд. дигар
бобоям ҳамин гапро ҳар ҳамин чанд тамошобине ки ҳаст бар гӯш хуб гирифта монед. худо раҳмат кунад бобоямро. Бобои ман бисёр як мардаки меҳнатӣ буданд ва фақат ба ман як гапи хуб мегуфтанд. Мегуфтанд ки бачам, хоҳ нек мекунӣ, хоҳ бад мекунӣ, ту барои худ мекунӣ. аввал ки шояд ки ман кӯдак будаму маънои ин калимаро намедонистам, маънои ин ҳарфҳоро дарк намекардам, лекин бо мурури замон эҳсос кардам ки ҳамин чизе ки мекорӣ дар ин дунё ҳосил ҳамон мешавад. аз ҷав ҷав мебарояд, аз гандум гандум мебарояд. лекин аксарияти мо ин қадар мисол корҳои зишт, корҳоро мекунем ва мегузарем ва фикр мекунем ки ин ҳама мо имрӯз мисол ягон связ дорем ё мисол одами калон ҳастему, аз дасти мо ҳама чиз мебиёяд. дигар чӣ намешавад? Дигар ин дунё бесоҳиб асту дигар мо ҷазо намегирем. Ҳеҷ гап не, ина туҳмат мекунем, ина ба сараш бор мезанем, ина хеле мекунем, ҷавобашро мегирем. албатта иншааллоҳ ҳар кас барои кардаи худ ҷавоб хоҳад гирифт. барои кардаи худ. як одам буд, ба фикрам худо раҳмат кунад, ҳамхелин як одами воломақом буд ки дар мақомоти қудратӣ кор мекард. Мегӯянд чандин одамоя паси панҷара равон кардагӣ буд. рӯзе як коргари ӯ назди ӯ медарояд ки як мардаки тақрибан аз 60 гузаштагӣ ҳамхелин ба як ҳолате омада расидааст ки ҳамхелин намедонад ки чӣ кор кунад. ҳамхелин ҳозир мекафад ҳама одам. ҳамхелин ларзида истодааст, сурх ҳамхелин давлени бардоштагӣ. ин одами ҳамин коргараш медарояду давида як стакан медиҳад. як стакан оба мегираду оби хунука медиҳад, оба менӯшад, мегӯяд ки чӣ кор кард шуморо устод, чӣ кор кард шуморо? Вай мегардад мегӯяд ки шогирд нагӯ. Бача мегӯд, шогирд мегӯд хай образ на. шогирд нагӯ мегӯяд. Нагӯ барои чӣ? Мегӯяд ки фарзандамро дар Амрико дастгир кардам. барои чӣ кардам? Ким кадом одама якта задааст, дигар ӯро таҳдид ба ҳабс карда истодам, намедонам чӣ кор кунам, ҳамхелин ларзида истодааст. фаҳмидед? ман инро барои чӣ мегӯям? одаме ки намефаҳмад, ба ӯ дигар сар хам накунед. ба ӯ кӯшиш накунед ки фаҳмонед. аксарияти дилҳо санг гаштагианд ва дилҳои дигар шумо кушода наметонед, зада фаҳмонда наметонед, то он даме ки худованд ба сараш ҳамун корро набиёрад. ба сараш ҳамун корро набиёрад. ман худ ба худи ҳамин одамам гуфтам ки ҳоле ба сари туям ҳамин кор мебиёяд, зиқ нашав. дунёи бесоҳиб диди ту, зиқ нашав. бисёр касон фахр ба шоҳӣ кардан. Як байт буд ба охираш ҳамхелӣ буд ки рӯзе ки фалак бурд зи даст давлаташон, худ коса гирифтанду гадоӣ карданд. барои некӣ ҳам кунем, моро некӣ интизор ҳаст, бадӣ ҳам кунем, моро бадӣ интизор ҳаст. одамое ки мисол дили санг дорану вай дорану аз ваё ягон вақт шумо на виҷдон талаб кунед, на ягон чизи дигар талаб кунед. дигар ҳамин як бор гӯед, гузаред, тамом. бовар кардан, накардан. ҳамин вақте ки мисол ба сари ман ҳамхелин фишор бурданд, то ҳолиам ҳамин фишорҳо рафта истодааст. дигар одат мекунад одам, дигар таваккалаш ба худо мешавад, дигар мегӯяд ҳамин ҳар чизе ки бо хости худо шавад мешавад. дигар бисёриҳо мана мегӯянд ки гурез, фалон кун, дигар кун, бесмадон кун. бародаро, ман намехоҳам ки гуреза бошам. ман намехоҳам ки як умр гурехта гардам аз пишти ким кадом. ина 8 моҳ шуд устод Иззат Амонро бурданд. таҳдидҳо зидди ман ҳам бисёр ҳаст. мегӯянд, ҳолиам мегӯянд ки баъзеҳо ҳолиам мегӯянд ки ба хубӣ биё. ба хубӣ биё мегӯянд. як дар дила як гапу, як чизо навистагӣ ҳастанд ки дигар гуфти ҳамун англичанон ки no comment, без комментарий. ман хаста шудам, ман хеле чӣ шудам. ман ягон вақт гуреза набудам. ман иншаалло ман умед дорам ки
умед дорам ки ҳамон касоне ки маро тамошо мекунанд, касоне ки ба ман хубтар медонанд маро, ҳақ ба ҳақдор мерасад. ҳақ ба ҳақдор мерасаду ҳамин деле ки барои ман карданд, деле ки мисол ҳамин атрофи Иззат Амон ки мисол аслан ба сиёсат кор надоштанд, ба ҳамино карданд, аз нав дида баромада мешаваду ва ин делаҳо қатъ мегарданд. ҳамон одамҳое ҳастанд ки ҳар бешагу мо балки холис мегӯянд. Ман умед дорам ки дар байн ҳам хеле одамҳо пайдо мешаванд ки ҳамин корро анҷом медиҳанд. дар бораи мавриди Шӯрат Қудратов намедонам, акаи Шӯрат 1 моҳ шуд қариб мегӯянд ки моро мебаранд, суханош омадагӣ аст, овозаош омадагӣ аст, моро мебаранд гуфта истоданд. Мисол як каси хеле бурдан овардан, чӣ хеле гӯям, хеле ба гӯшат омода наметавонанд гуфта ки мисол ман туя мебаранд ту гӯя. Инҷа як одам ҳам хеле ҳолат, як хеле вақт ҳам хеле мешавад ки одам мегӯянд ки мо туя мебарам, уже ҳамин туя мебаранд, кати ҳамин мана мебурдиям гуфта ку ҳамин кати одам тамом мешавад. Дига вая наказат кардан дар кор не. ҳам хеле худаш одам тасодуф мешавад, фикраш парешон мешавад, касал мешавад, ҳам хеле шуда рафтан мегирад. барои ҳамон бародарон, ҳар гапе ки мезанед, мисол аз номи худатон гӯед, я ба як кас туҳмат накунед, ба як кас мисол фишор набиёред, ба як киси дигар туҳмат набор накунед. ҳамаш дунё бесоҳиб нест, дунё соҳиб дорад. ҳатто Худованд ҳамин заминро куррашакл сохтагиаст, ки мо дар гирди ҳамон давр мезанем. ҳаётам ҳамин аст. ҳамон чоҳе ки меканем, мо ҳамин давр мезанем, ба ҳамон чоҳ меғалтем. Ягон кас беҷазо нахоҳад монд. Бигзор ҳамон дилҳои санг маро бишнаванд, бигзор ҳамонҳоям тамошо кунанд, бигзор гӯянд ки ин калимаҳои ин ҳам маънои махфии экстремистӣ дорад ё маънои махфии сохтори давлати зидди сохтори давлати конститутсионӣ дорад. ин қадар мушкил аст ки хандаи одам медояд баъзе вақт. Бигзор гӯянд, ҳеҷ гап не, ман дигар хафа намешавам аз вайҳо. Кардан гирем бародаро, камтар зиёдтар кунед, камтар вай диҳед. ман мегӯям ки мисол ман ба шумо душманӣ накардам, ҳоле ба ягон кас ҳоли душманӣ кардагӣ нестам ва дар нақшаам душманӣ надорам. Бо умед дорам ки одамое пайдо мешаванд ки ҳамин дели ҷиноии устоди Иззат Амонро ҳам маҳкам мекунанд, дигар делаҳоям маҳкам мекунанд. Бо ҳамон як бор ҳамон одамое ки мисол фақат гап шунавидагӣ ҳастанд, аз ину аз ваю аз зердастошон бисёр хуб мешуд ки одамое ки бадбинӣ ба ҳамин Иззат Амон доранд, худашон боре бо ҳамон Иззат Амон суҳбат кунанд. Як бор просто суҳбат кунанд, як бор мақсадои ҳамин худи устоди Иззат Амонро шунаванд. Ягон кори баде нест. Мо худоро шукр, мо хоҳем нахоҳем, мо ҳамин меваи як дарахтем. Мо ҳама булбулони як чаманем. Мо инро хоҳем нахоҳем, ҳама мо яктаем. барои ҳамон бисёр хуб мешуд аз одамои болотар боре бо худи устоди Иззат Амон як суҳбате мекардед ва фикрҳои андешаҳои он касро ба ҳамон бар ҳамон ҳукумат, бар ҳамон одамое ки мисол ба якдигар бадбинӣ доранд мешунаведед, бисёр як хуб мешуд. дигар боз агар касоне ки мақсади мисол гирду атрофи мегӯям гирду атрофи Иззат Амонро тоза кардан доранд ё ҳам хеле мақсадҳо яке бошад, ман ина тасдиқам карда наметавонам, радам карда наметавонам. Яке агар бошад, агар лозим нест мисол маблағи буҷаи давлатро сарф карда омада ин одаморо бурдан. Ин одамо да ягон кас зарар нарасонданд. ин одамо бо ягон ҳизбу ҳаракатҳои маъмнӯъ дар Тоҷикистон мисол ягон бо инҳо равобит надоштанд, ягон коре накарданд. инҳо кардагӣ нестанд. Хусусан ман аз ҳизбу ҳаракату балову баттар безорам ки безор.
дар ягон ҳизбу ҳаракат ман ягон бор набудам. Мана бурда ба ҳизби Наҳсати Исломӣ задаянд, ё ки ҳозираш чӣ буд, ПМТ мегӯянд, ба ҳамун заданд, часпонданд. Ман ҳатто доманам ба онҳо расидагӣ нест, ба ман ягон эҳтиёҷи ба онҳо часпидан надорам. Агар фикр кунанд, ки мисол ман дар ҳақиқат ягон ҷинояткор будам ё фалон бесмадон, ягон фикри ягон нодурусте дошта бошанд, агар ман бо ҳама, бо тамоми одамое ки мисол бадбинӣ дорану ягон вазифа дорану ягон мехоҳанд ки бар зидди ман санг зананд, бо ҳама ба диалог тайёрам. Метавонанд ки номерои мана дорам, метавонанд ки занг бизанед. Фақат нагӯед ки ранги он дафъа худаш медонад вай одам, ки агар наравӣ, агар мо фишорҳоро ба аҳли оилаат зиёд мекунем. Ҳамин гапаш бисёр да ман сахт расид, ки аҳли оилаам дигар ҳаволатон ба худо гуфтам, ҳамун зиёд мекунед, мекушед. Гуфтам гиред, чӣ коре ки кунед кардан гиред. Не ки шумо метавонед ки аз қонунҳо гурезед ё баҳона ёвед ё шумо связ дошта бошед. Албатта не ки ҳамун дар аввале ки ман гуфтам, дар аввали барномае ки ман гуфтам, ки бародар ҳамун фарзандашро вақте ки дастгир карданд дар Амрико, пас ба худ омад ки фарзанд чӣ будааст ва доғи падарӣ чӣ хел будааст. Ҳаминро иншааллоҳ ҳар касе ки бадӣ мехоҳад, ба ҳама дахл надорад ин гап, ҳар касе ки бадӣ мехоҳаду ва туҳматҳо мекунад, мечашад ва ҳамун рӯзе мерасад, рӯзи гирифтани ҳамун ризқ мебиёяд. Баъд ҳамхе мекунад ки тап меҳнати садсола дар як дам барбод мешавад, ки фарзандаш касал мешавад, мезананд, яктаи дигаша мезананд, яктаи дигаша маҳкам мекунанд. Баъд мехоҳад ки адолат кунад, баъд мехоҳад ки адолат пайдо кунад, ҳам қадар мехоҳад сароша мезанад ба деволҳо. Инро таърихи ҳазорсола нишон дод. Сарошро мезанад. Ман мисол 1000 қисса шояд ки дар ин бора кунам. Не ки ҳамун вақти чиз мебиёяд, вақти ҳамун шӯрборо кашидан мебиёяд, яъне вақти ҳамун ба ҷиноятҳои кардаи худ ҷавобгариаш мебиёяд. ва фикр мекард, ки ман хай мекунам, ҳеҷ гап не, хай мегузарад, меравад. Хелин ҳамун вақташ омада мерасад ва ҳар даме ки мерасад, дигар ӯро таҳқир кардан, задан, баъд омада гуфтан дар кор нест. Бародарон, худованд худаш ба дилаш андохтан мегирад, ки мана фарзанди фалон одама хеле кардӣ, ба ҳаққи фалон одам туҳмат задӣ, фалон одама фалон кор кардӣ. Омадан мегирад. Бисёр хуб мешавад, омадан мегирад. Дунё ҳамин аст, қоидаи дунё ҳамин аст. Дунё соҳиб дорад. баъд як чизи дигарро хоҳиш мекунам. ҳамин ба шахсияти як кас расидан, мисол ҳаёти шахсии як кас, гуфтани будам, ҳаёти шахсии як кас расидан, ин кори хуб нест. вай занаш кати чӣ кор кард, мисол дуюм занаш кати чӣ кор кард, куҷо рафт. Бародаро, ин кори мардакӣ нест. вай кори шахсии вай аст. Дар даст шумо ягон чироғе, ягон шаме надодааст, ки рафта шумо он чироғ доред, бахшишу накунед. ҳамин короро накунед. Дигар масъалаи рабудани бачаҳои гирду атроф, намедонам чӣ қадар ин асоси ҳақиқӣ дорад. Маҳкам мекунем. ҳамин мавзӯъ ҳам қадар бисёр шуд, ки дар дили ҷонам зад. Ҳамин ҳоли журналистҳо телефон мекунанд, ҳоли мардум мепурсад, уже хаста шуд одам. Ман дар ҳамин бора ҳарф задан хаста шудам. Ҳамин мавзӯъ маҳкам мекунем. Мегузарем ба мавзӯи айбам шавад камтарак. Ман бародарон ҳамин чизро гуфта гузарам. ҳамин ҳақ вайро чӣ мегӯянд? ҳамин аксарияти мо мусалмон ҳастем ва мусалмонӣ бисёри вақт тозагиро мехоҳад. аз шумо хоҳиш мекардам, ҳаматонро ман дар назар надорам, ҳаматонро ман ягон вақт дар назар надорам. албатта камбудӣ ба ҳар як инсон ҳаст. шумо аз ман хафа нашавед. Яке ҳамин дар мулки бегона ки ҳастем
дар мулки бегона ки ҳастем, ин худатона баён гуфти рӯзҳо порядок оварда, тоза шуда, муомилаи хуб карда, мардонавор гап зада, ҳиҳи ҳаҳа накарда муошират кунед бо мардум ва зиндагӣ кунед дар Русия. Ягон вақт барои харидани пояфзоли худ, ҳамин гуфти рӯзҳо, пули худро жилет накунед. ҳамин пуле ки доред, пояфзола харед, беҳтаринашро. беҳтарин пояфзолро харед, беҳтаринашро. баъд медонед чӣ, ҳамин мегӯем ки моро милисоҳо бисёр ғам метиҳанд, фалон бесмадо. Ман аҳамият додам киёҳоро ғам метиҳанд. киёҳое ки ҳамин як риш мондагианд, монед чанд қадаре ки хоҳед монед, ҳоз ба сари ман вай накунед ки мисол ту зидди суннат рафта истодаӣ, чӣ хеле ки монед. Не ки як ботартиб фасон карда, рост карда, хелин чигилу пигилоша гирифта, хушрӯ карда риш монед, риши фасон монед. доим кантовкаотон бояд ки гирифтагӣ бошад, мӯи саратон ҷобаҷо кардагӣ бошад, либосотон тоб тоза бошад. баъд илтимос бачо ба тапчкаю ба шортику хайози намепӯшану ба ҳамин брижои тангу бурукои тангу ки мисол намезебад ба шумо, бо ҳаминҳо ба кӯча набуроед. ба кӯча набуроед, ҷа ягон вай нест. ҳамин масҷид меравам, бовар мекунед, масҷид меравам, мебинам ҳамин милисоҳо як тӯдае истодагианд, тӯдаи милисоҳо истодагӣ аст, ҳамин якта одама мечинанд. ҳамон касоне ки мисол ба худаш нигоҳ намекунад, як брижа пӯшидагӣ, як красовка пӯшидагӣ, ҳамхелӣ карда, баланд гап зада, ҳамин чап карда зивачка хоида мерад, ё ҳамин худаша нишон дода ба ҷураш ҳамин гап зада меравад. ин ҳамун визиваиши вид мегӯянд, ки ҳамин визиваиши вид дорад. ҳамуноя милисоҳо дараб меқапанд. шумо намоз меред, хай нагӯям охи ва либос усувеса ҳамун як хел вақт медарод ку намоз хонда намешавад. Шумо аз ман хафа нашавед. Ман ҳамчун дӯст, ҳамчун бародари шумо гуфта истодам. чӣ расад аз дигар ҷойҳо. ҳамин попӯшие ки шумо мехаред, попӯшии беҳтарина харед. потон касал намешавад, арақ намекунад, бӯ намегирад. намоз одам мерад, одам изо мекашад. як хел вақт одамам мепурсанд ки ани таҷики ҳама чунин нест, просто ҳамин як хел вақт як доғе мешавад ки ҳамин мардум, медонед, мардум аслан хеле характер дорад. як куртаи сафед доред, як ҷоякаш доғ ҳаст, ҳамун доға нигоҳ мекунад, мегӯяд ки куртаи тоҷик чиркин буд. мисли ҳамун аст. барои ҳамин бародарон, тозагӣ дар дараҷаи олӣ бошад. ҳамин тоза бошед, ҳама чотки мӯҳо гирифтагӣ, ришо гирифтагӣ, либосакҳои тоза, брижа не хелин культур набошад. як либосе харед кӯчагӣ бошад, барои кӯча фасонаки тоза гардед. ба шумо на милиса рӯпарӯ мезанад, на таҳқир мешунавед, на як кас хелин аз баландӣ ба шумо нигоҳ мекунад. ҳамин корҳо намешавад. ман худамро таъриф намекунам, як қиссаи нақл мекунам. як рӯз маро гуфтанд ки ту гражданстват аннулировать шудагӣ аст. ба ман назди милиса рафтам. мегӯям ки якта мана проверка кун. мегӯяд ки не. мегӯм якта мана проверка кун. мегӯяд не. мегӯм одами хуб, якта паспорти ман агир проверка кун, ман ҷинояткор. мегӯяд не. бовар мекунед, не мегӯяд. қариб катӣ шудем ҷанҷол. ту мегӯм чӣ баъда ман проверка намекунӣ мана? мегӯяд ки ман основание надорам ки шумо проверка кунам. мегӯм ки мана гуфтанд ки ман паспортам аннулировать шудагӣ. мегӯяд ки намекунам. яке ту ҷиноят, баъд дига кор наёфт, яке ту ҷинояткор бошӣ, ту мо бояд ки дастгир кунем. ба ман гуфтам ки ман ҳамин гӯспанде ҳастам ки охир ба ҳамин маъно назди шумо омадам ки шумо мана дастгир кунед, мана гиред проверка кунед. мегӯяд не. милисаи рус буд. баъд дар бараш як милисаи дигар буд. ҳамхеле моро гӯш кард. намедонам, хеле ман барои хеле камтар 31 буд.
гӯш кар майли хай намекунӣ хай биё ман проверка кунам. Гуфт ту проверка кару. Гуфт ки зан рафт ягон ҳичи надорӣ тоза ҳастӣ. Гуфтам хеле рафт. Мана ягон бор ман надидам ки мана ҳамхелӣ худи мана дастгир кунам. Ман ин ҷои таъриф не бародаро. Ман кӯшиш мекунам ки ҳама вақт ришом рост бошад, кантовкаҳом гирифтагӣ бошад, мӯҳом бо ҷобаҷо кардагӣ бошад, либосам тоза бошад ва ҳама вақт ҳамин дар духӣ гирифта мекардам ё дар хона чанд намуд духӣ дорам. Як хел вақт аралаш карда мепартом. Ҳам духӣ спиртовӣ дорам, ҳам духиҳои мисол мусулмонӣ дорам. Ҳамоноро гирифта мегардам. Мардак бӯи хушкият гуфта, мисол аз ман ягон кас ҳазар накунад гуфта, ҳамина бисёр ҳаракат мекунам ва дар киссам ҳама вақт як звачка гирифта мекардам. Звачка гирифта мекардам ки худо накарда дар пеши як кас мешинам, яке мисол ман худам намефаҳмам, одам ягон вақт бӯи худашро намефаҳмад, одат мекунад, бӯяшро намефаҳмад. Яке мешинам, звачка хоҳам хубтар аст, беҳтар аст гуфта мегирам, звачка мехоҳам, ё ки ягон яке нохош нашавад, ки ягон бӯе аз ман худо накарда барояд гуфта. Ҳамхелӣ ҳаракат мекунам ва аз шумоем ба ҳар яки шумо ман тавсия медиҳам, ки ҳамхелӣ кунед. Ҳатто ман занҳоро расидан намехоҳаму. Баъзе шаварҳо ҳамхеле занҳошона гирифта аз хона намемонанд. Ҳамхеле шаварҳо ҳастанд, ки занҳошона намемонанд, ки тоқати онро надоранд, ки занҳошон як либоси дига пӯшида бурояд. Тез шав занак, тез шав ҷанҷолро бардошта мераванд. Бисёре вақт ҳамин дар ашано мебинанд дар поча эринки пӯшидагӣ ё як наски адидас задагӣ ҳамхелӣ баланд зани худошон каде ҷанҷол карда дар дунёи магазин гаштем. Одам худашро бисёр нотинч ҳисоб мекунад. Нотинч ҳис мекунад. Баъд хай гап зиёд шуд бародарон, ҳамин тозагиро риоя кунед. Мисол ҳозир мегузарам ман кадоме нест аст ки як хелаш бӯи така мекунад. Баъд аз шумо ман бахшиш мепурсам бародарон. ҳамин ҳафтаи гузашта ҳамин охирон заряди телефони ман будааст. Телефони корие ки дар даст дорам. Барои чӣ? Барои он ки ҳам қадар гирон мекунам, телефон гирон намешавад. Гирон мекунам намешавад. На заряд мегирад, на гирон мешавад. Ман ба бисёриҳо ман ваъда карда будам, ки чӣ мекунам? Ваъда карда будам, ки карда будам, ки боз ҷавоб медиҳам. Ҷавоб дода нашуд. Чӣ ба боз интернети ман кор накарда истодааст? ҳозир бахшиш бародарон, ҳамин интернетам ман дуруст кунам, зеро ки мебинам гап хеле бисёр задам, як эзмагӣ шуд. ҳозир ҳамин интернетам ман дуруст кунам. метавонам ба зангҳои телефонии шумо пас ҷавоб гӯям. Намедонам ин интернети ман кор накарда истодааст бародарон. Намедонам чӣ ба хеле шуд. мешавад ки шумо розӣ ҳастед, ки ман агар телефономро гирон кунам, ба тариқи зангҳои телефонӣ ҷавоб диҳам. Ина бинед, ки балозанад кора. Ин интернет ина нарафта истодааст. Агар бовар накунед, ина болош як аломати чӣ хитоб баромадагӣ аст. Интернет кор накарда истодааст. Интернет может быть недоступен навистагӣ аст. ман занги телефонӣ лекин қабул мекунам. Ин тавр бошад, барои чи интернет кор накарда истодааст. Ё ки биёед, ки ман як бор ҳамина
кушта гирон кунам, шояд ки нақс шавад. ҳозир як аз занг зада истодааст. Ба ҳар ҳол ҳозир як бор кушта гирон мекунам. ҳамин интернетам хуб шавад, агар шурӯъ мекунем ба зангҳои телефонӣ. Намедонам, ягон бор хеле набуд бо компютер интернети ман ягон бор хеле збой намедод. Ҳозир ҳамон интернете ки бо дигар телефон карда истодам, аз ҳамон интернети хона гирифта истодам, бароим дигар збой намедод. Кӯшиш мекунам ки ба суолҳои шумо ҷавоб диҳам. Айни замон ки ҳоли перезагрузка рафта истодааст, шумо метавонед ки дар чат нависед. Агар гум нашавад, агар ман чӣ мекунам, гум нашавад, агар ҷавоб додаам мегирам. ҳабиб навистааст ки салом ака, агар дача бихарем, гражданин карда метавонем ё не? ҳабибҷон, бародари азиз, ягон ба шумо гуфти ҳамон чизе ки мехаред, имущество мегӯянд. Имущество ба шумо права намедиҳад ки шумо то ки гражданство кунед. Хеле қонун дар Русия айни замон нест. Як вақто буд гирифтан, бо гуфтан соли гузашта гуфта буданд ки мо бо ҳамин қонунро таҳмил карда мебурорем, лекин дигар то индама ягон чиз нагуфтанд. дигар мегузарем бародаро ба зангҳои телефонӣ. Ба телефон занг занед. Ҳамин ватсап нигоҳ, ватсап мондагӣ ҳастам, ба телефон занг занед, зеро ки интернет дигар кор накарда истодааст. Намедонам чаро. Зангҳои телефонӣ, телефон ба ҳамон телефонӣ қабул мекунам. Аз ҳар яки шумо ман маъзарат металабам, зеро ки ман намехостам ки чунин шавад. Чунин шуд. занг занед. алло. ва алайкум ассалом. Ака Бахтовар шумоина? Бале, бале бародар. Ака Бахтовар, ма масад нашоти бародарам присоединением масад в дворе нишидагия. Гап занед, тез гап занед. Акаҷон, ин кор масад 6-7 моҳ пешакӣ шидаги буд. Моҳи апрелда ред шидаги буд. Масад аз ҷои корм омад проверка қабдан бурданаш. Масад моҳи дар Ленинградская област. ҳамин моҳи чӣ буд? Аниқаш моҳи чӣ буд? Моҳи апрелем 2021. Апрели 2021. А патенташ Санкт-Петербург буде, ходиш дар Ленинградская област, ходиш Ленинградская област кор мекард. Он вақт моҳи апрел то бубинед, то 15 июна аз ҳамон декабри соли гузашта то 15 июна иҷоза дода буданд ки видваренӣ кунад ва видварени вай қонунӣ аст. Барои мо ягон кор карда намешавад. Пеши касе наравед, бефоида пули худатонро сарф накунед. шунавиде, агар ягон зану фарзанд ё падару модари шаҳрвандидор бошанд ки пропискаи постоян надоранд, мешавад ки абжалот кунед. Шанс ҳаст. Агар дар ягон қалоб бо ягон каси дигар нағалтед, рафта сата чиза мегӯяд, дурӯға мегӯяд, пултона мегирад, дар асл ягон коре карда наметавонад. Барое ки ба мо не ки баъди ҳамун чишта Абдулвакат хизмат кардем, Абдулвакат аз им суд кора буд кард натунисте. Масалан гуфта аз суд штраф мага штрафа бисупорем, бо дар сеюм суд жалоба нависе, сеюм суд 3 моҳи 4 моҳ гузашт. Баъд даҷа бо баъди 3 сентябр бо ред мешавад. Ира аҷа масалан аҷо Майлаш ҳамуна гӯе то Верховни суда рафтан гирад, ҳеҷ гапе надорад. Шояд ки дар Верховни суд патент дошта бошад. Агар ака Бахтовар пеши гап туда айқидаш Тоҷикистон барафтага ҳеҷ гап надорад. охи вай ҳамун корашро бурда истодааст, давом медиҳад. Ягон гапе надорад дигар. баъд пеши гап туда аз сеюм суд отказ омага. Адвокат мега ки аз сеюм суд не отказ омага, ҳамун қоғазе мега аз суд мага ма примат кунам бигирам. Масалан бо чорум суда бо жалоба менависам. Додан гирад, ҳеҷ гап не, рафтан гирад, то СПЧ рафтан гирад. Шояд ки ягон кас мағлуб шавад. Шояд ки мағлуб мешавад, ғолиб шавад. Ягон бӯи умед ҳаст. умед буданаш ҳамин аст ки дар ҳамон президиуми Верховни суд навистагӣ аст ки дар он ҷо шумо пеш аз як одамро қарор баровардан
ҳамчун запрет мондан видваренӣ кардан шумо бояд ки бубинед ки ҳамин налог месупурад ё не, яъне ҳамун патентро дар назар дорад дар ин сурат. албатта ки бародаре ки шумо ки патент дошт, патенташ дигар ноҳия буд, ин аз сабаб шуданаш мумкин аст, лекин то болоя нависта рафтан дар кор. فهمو ای پاتن پراتیکاش همه 100% بده просто патентش مثلا فهمیدم вай ҳамон статьяи части 2 18-10 кати ва я видварени додагиам, правильно? хеле карагиам. бале бародарҷон, ҳам хеле совети ман ин ки адвокат гирифта бошад акар гӯед то ҳамин еспч равад, ҳеҷ гап надорад. فهمو بعد نه که بعد اکاجو پیش گفتم بعد یعنی سود داشتم مثلا 4-5 ماه که امی سود استیم سود اپدیت نشده بود نه که پرکتیکاش نمی‌کردن نه که پاتن میسپوری هیچ گام ندارد سپرده باشد اگر و همش میشود همون سود گوید که همون ادوکات گوید که تو که همون چکوی پاتنت خودی پاتنت چی کند با دل گذارد. مال خداحافظ. الو سلام علیکم اکی دکتر. و علیکم السلام. اکان ما پراوا گرفتم پراوای تکنیکای جیسبی پراتری داد روچی با خونده تا ما دا چیستم اتیانو که یک کلمه یعنی اینجا ما دا گفت اشتراک میکنم. نگاه کنید آخی شما خونده سوده میتین آخی چیستی چی است؟ چیستی البته میتین شما میرید شما خودشان صورت میگیرن پراوای در جوش پیچات کرده میدیهن. ما خودم صورت بردم گفت که بیت صورت بگی بیا گفت وای همون صورت پراوای تراکتور با هم خیلی صورت میبرید. بعد چی کردم او خیلی نتریالی перевод گرفتم بردم توری کردم اونش همش خودشون میگن نتریانی перевод پاسپورت میگیره میبره. بله خدا حفظتون کنه. الو بابا سلام علیکم. و علیکم السلام. پخش مستقیم بله برادر. اکا برای همین ویدناژی تست سوال بوده ممکنه؟ تست که زنگ بسیار آماده ایستاده است. همین ویدناژی تست و دا سپوریدگیم یا خیلی میگن در آدم میبروید یا خیلی میگن ای 4 ماه اوس میبروید از همون یا خیلی که دویم بار گفتگی هستن از 4 ماه اوسو انمون گپش درست است. بعد اکا جان یه سوال دیگه پراپیسکای ما 15 اکتبر دا بود چیدگی های دیگه پراپیسکا کردگی نیستم یکم شتراف یکم چی نمیکنن یا که میکنن برادر روید یک پراپیسکای دیگه کنید که ممکن بعد انولی رو بد کنن با همون ویتون اتکاس شاید بیاید و دانی باز دا میبروی ها؟ بله یک تا کردمونه. مال رحمت اکا جان. مالش خدا حفظتون. لبای الو لبای سلام علیکم. و علیکم السلام. اکا بختوار لبای سوال چنین است من نسیتیل که گذرم حاضی و برای من ایپین بود پی نشد اپین روام قرضت 24,000 میگوید اگر من قرض سپرم اجانس میتونم برای قرض و ادمنستراتیو نروشنی میشم و اونجا شما ادمنستراتیو نروشنی یکون که شما اشتراف کردگی نه شما پروستا نلام گفتگی که پی رفتگی است ادمنستراتیو سود داده سود 200 مو چی بلاف شی سو کنیم قریب 24,000 شد یک تا ادمنستراتیو право нарушение کردید شما محکم نمیکنن برای در باک سپورید ایپتون محکم کنید و به نسیتیل سپورید تمام گفت میبیاد بخلوقا جوابش انشاءالله میبیاد بله مالی حضور رحمت بله خداحافظ. الو یک دقیقه است علی کمالов ягон мусулмон ҳаст номер партод ҳамин номерро навистагӣ ҳастам як бор мегӯям +7 926 289 0405 гап занед бародар. ва алайкум ассалом.
акаҷон ҳама як бародарҳон ба регистратсияи тозаву мақсад ба печатои фаршивӣ муҷассимкаи фаршивӣ та вақти патентспорӣ меравам мекапанш амҷа патента коди меспора вақти фарӯшат карданда меравад мекапаншон паспортшон аз дастшон мегиранд ина як 6 мошино за дасти даҳум лесахонаи паспортшон масалан қоғазое ки тоҷикистон гуфтан ора овардема истед ки шумо паспортшон дар он ҷо бошад агар значит ва ягон регистратсияи фалшивӣ мондагӣ ҳастанд уголовни дела кушодагӣ ҳастанд ҳамхе миграсионкаи фаршивӣ дошт уголовни дела кушодагӣ ҳастанд набояд ки паспорта гиранд дар чунин ҳолатҳо шумо ба консулгарии тоҷикистон ки дар ҳудуди русия дар чанд ҷои русия ҳаст ба он ҷо муроҷиат кунед онҳо мактуби расмӣ мекунанд ва паспорти шуморо боз мегардонанд ягон кас ҳаққу ҳуқуқи паспорти шуморо гирифтан ё дарондан ё ягон кори дигарро надорад паспорти шумо моли шахсии шумо аст ва гап занед дар он пушти паспортатон калон тоҷикӣ русӣ англисӣ нависагӣ аст ба як бор шинос шавед бале ами кода владимир област ягияй файро чокам недавно рафтам ба печат палде сӯйдам гуфтам ба ами қарибиями моҳода сари суд мебурам шуд фаҳмидам бояд саволи дига аст бародарҷон тез ман дига одамоям ҷавоб диҳам тамом ака ами чӣ зинда бошед ҳеҷ чӣ намешавад меравад 10,000 5,000 штраф мекунанд ҷавоб метиҳанд меран доғи судӣ мегирад 2 сол патент наметиҳанд 3 сол ба патент метиҳанд саломат бош ака худо ҳифзтон кунад майли хоб лабай алло салом алейкум ва алейкум ассалом бародар бахтиёр мебахшӣ як суол доштум дар бораи патент боша бародар ман ин соли 2016 депорт кардам мора рафтем кардам депорт кардам 5 сола мо рафтем чилимосгор суд админит кардем ша хай админит кардем коғазо решени суда гирифтум ҳар сол мерафтум сахра патенткунӣ ҳамо МВД дар нишон медодум ҳамо решени суда чӣ ман медодам патент ман месупурдум ан ин солонум соли охирон ман рафтум ҳамо патент ма гирифтанӣ рафтум соли ҳам моҳ нашуда оли супурдагӣ ман тайёр шуда гирифтанӣ рафтум мега ки да МВД бара амҷо акошки дусе мерам амуҷо мевай мега ки начали кунда бара виходи якум мерам начали кушта начали куш мега нехтай кор намекуна бубинед бародари азиз нигоҳ кунед агар шумо решени суд дошта бошед як решени суди дига гиред ба ҳазур гӯш кунед ҳамин гапоя дар вақти пас аз 42 минути прямой эфир ман ба шумо мегӯям агар яке фаромӯш кунед агар дароед як бори дигар бинед ҳамин перевод паспортатона главни страницаи перевод паспорта як дуюмаш ҳамон постановлении Московского городского суда о том, что вас отменен выдворение. Фаҳмидед? Ҳамин ду чиза мегиред. Заявление менависед. В УВМ ГУ МВД России по Москве. От гражданина Республики Таджикистана фалони. Поёношта заявление. Прошу снять меня с списка лиц, которые запрещены въезд на территорию Российской Федерации. Дата подпис мемонеду мебарею через почта равон мекунед отправитель худатон мешед получатель УВМ ГУ МВД России по городу Москве улица Большая Ордынка 16/4 строение 4 индексаш хато накунам 115 035 фаҳмидед ба ҳамун заявлени адресои ҷои зистатона нависед ва ё ҷавоб медиҳанд дар шапкаш бародар мебахшед ҳамин шумо моро халид чӣ када метавонед нависонда ё ки дар ҳамо ягон акнун ман намедонам ки шумо баъд чӣ хелӣ ёвам чӣ хелӣ кунам хай ба ҳар ҳол ба ватсап нависта монед бубинед баъди 42 минут дароед бинед ҳамашро гуфтаматона яке ягон мушкилӣ пайдо шавад агар медароед мебинед як бори дига прямой эфири мана пас аз он амал хоҳед кард саломат бошед худо ҳифзатон кунад майли
алло. Ва алайкум ассалом. WhatsApp кор карде? Ва алайкум ассалом. Ҳам прописка ман патент гирифтам, процесс срокаш гузаштаги прописка 3 моҳ. Ҳа. Агар чендар қогъоз дигар дар шаҳри Қазон. Хай. Ҳаме ябор че қогъоз дигар 2000 иштирок кардиган, мо агар дуюмо иштирок кардам видео махкам бикунад, че меша? Карданаш мумкин асту бубинед ки мисол регистратсияи шумо дар база бошад агар фаҳмиде дар дуруни карантин тамом шуда бошад агар ҳамун регистратсияи шумо аз рӯи укази 364 ва тибқи фаҳмондадиҳии вазорати корҳои Русия то охири ҳамин сола ҳамун регистратсияи шумо ба кор меравад. дар ин бора хабарнигории ТАСС нависта буд аз забони генерал Казакова. фаҳмидед? бародари азиз 6 моҳ ҳолиам карантин аст. Ногуфта намона ҳолиам карантин аст. Барои ҳамун хазяйка ҳозир карда метиҳам гуфта унҷа меред ку хазяйка 2000 штраф мекунад, шумо 5000 штраф мекунад. қоғоз гитиги через намидарам паспорт солам қоғоз додиги. Анако чизлар мугал 2000 бо штраф бо 2000 вайбете бисос. Анако як одан гуфтам бепул кар метиҳад. Агар вай бисос ки хазяйка барега бепул ту штраф накар кар метиҳад мегӯ. Анқайла ё не? Не хай, аку метавонанд ки штраф накунанд. Аслан бояд ки штраф накунанд. Шумо мегӯед ки ҳамин регистратсияи ман кор меравад. Ман ҷои зистамро алиш кардам. Ман мехоҳам ки дар ин ҷо кунам. Агар гӯянд ки регистратсияи ту тамом шуд, ман гӯед ки генерал Казакова больше знает или вы больше знаете. Статьёи что дар бинеде ман ба шумо пас аз 45 минути пахши мустақим ҷавоб дода истодам. Шумо метавонед ки бори дигар дароед пас бо як бори дигар ҳамин гапҳои мана гӯш кунед. Просто дар Google нависед что ожидает мигрантов после 30 сентября. Дар онҷа якгала статья мебурад. Дар ҳамун статьяи хабарнигории ТАСС хабарнигории давлатӣ аст. Дар он ҷо навистагӣ ҳаст ки одамоне ки аз 15 марти соли 2020 то 30 сентябри соли 2021 чӣ доштанд? Регистратсия доштанд. Регистратсияи онҳо бе муроҷиат ба шӯъбаи пулис 3 моҳ, яъне то охири сол давом продлит мешавад. Яъне чӣ мешавад? Тоҷикӣ ахотирам буромад продлит карда мешавад. Барои ҳамин гапа ба ҳазур фаҳмед, бинед, ҳамун хабарнигория печат кунед варақошаю гиред баред, ҳамун ягонташ гап занад, дар сараш занед ки вот есть, короче, указ президента, есть разъяснение МВД, есть слова генерал-майора Казаковой, вы мне совсем другое говорите. Лабай. Ва алайкум ассалом. Хай. бале вақте ки шумо депортатсия мекунанд бародари азиз, шумо мебуроед медароед ё мебуроед фарқ надорад, вай срокаш рафта мегирад. 5 моҳу 10 рӯз, 5 моҳу 5 солу 1 моҳ тоест. 5 солу 1 моҳ ҳисоб кунеду дароед буроед. хубтару беҳтараш ҳамин ки нигоҳ кунед ки вақте ки шумо 4 сол бозо дар инҷа гаштед, шояд ки ягон мардаки калон бошед, фикрҳои мисол хонаводаам кардан дар кор, ягон 5 сол ки шуд остакак буроед равед, 3 моҳ дар хонатон истед, биёед, ҳамаш топ тоза мешавад. Худо насиб карда бошад. майли, худо истон кунад. майли. алло. алло. ва алайкум ассалом. бошад.
خودشان و یک تخصیلش از چیزی مکتب تمام کردن نمونده است. همونطور چیزان числои мактаба тамом накардан ва ба фикр намекунам ки ина аҳамият метиҳад ягон кас. اصلا ما اینجا میگم که همین چیزی را من اطراف میکنم در تاجیکستان و دیرکتور میگوید که من همین میگیرم و چیزی را چهار میکنم و ایران باز مینویسم که همین ما قانونی که پیشت میدن вая ҳеҷ кас аҳамият наметиҳад дар унҷа числоам нест ку ҳарчанде ки ман медонам унҷа нависагӣ ки мактаба фалон сол тамом кардагӣ тамом маълумотам چیزی را دیدگی اینا چیزی را وقتی که زرالین پر میکنیم چیزی را دیگی زرالین پر میکردگی زرالین پر میکردگی این کابل خودشان این خودی درونی اوپیمی است بعدی میگود که این چیزی را مقصد بای کردن در کنیم برده اولش کردن در کنیم шумо я супурдагӣ ҳаст ҳозир супурдагӣ ҳастед шумо не қабул накард документро қабул накарда бошад агар равед якта вазорати маориф якта мактуб нависед шумо ба шумо бояд ки як нусха тиян амна аз нав менависад мегирад мебиёрад метед тамом و دیرکتور میگوید که این یگان حسابی ندارم میگم ما چیزی را نموندیم فریستیتش ما چیزیش میمونیم و یگان قوض دیگه حجت را میکنیم اطراف میکنیم که همین ما хай числеша гиред монед тамом ягон проблема нест ва ё аз хотирашон биромадагӣ шумо аҳамият додагӣ нестед ягон проблема нест числеша биёред гашта биёред те اینا حدکت کساییم که ما این قبول نمیکنیم чува میگم که نف کرده بیار хайр равед якта нав карда равон кунед охир سرم گرم ماند که این بود برو برم اونجا و میگوید که не баред ҳамин гӯед ки ҳамина нав карда те нав карда метиҳан аз барои савоба ако баҳри 50 сум 100 сум мегузаред якта наваша мегиред тамом اینا میگم که بلانک نیست بلانک موی مایل میشن میگم гӯед барои ҳамон қад ман ба шумо гуфта истодам ки вазорати маориф муроҷиат кунед ба шумо ҳатман бланка метиҳанд رحمت بابا майли худо бистон кунад лабай السلام علیکم اخی بختوار ва алайкум ассалом برادر همین این صبح پیش ویزای ما محکم بود ناو خوشیده پاسپورتمون که چه فرشی داشت паспортакои нав мекунеду давида рафта ягон ҷо рафта мебеду ҳуҷҷатгузорӣ мекунед саволи дигараша те конкуренцо рафтан дар ғайр аз беларусия куҷое ки хоҳед парида рафта омодан гиред ягон дига визара маҳкам намекунан ака не охи мафуд тест кунед ки маҳкам мекунам хай да дасти ман нест визия маҳкам кардам ман намедонам ки шумо чӣ кор карда мекардед ба ҳар ҳол кушода шуда бошад агар печатҳои фальшивӣ дошта бошед агар бояд ки паспорти худатонро иваз кунед дар консулгарӣ ягон 14-20 рӯзба ба шумо паспорти нав метиҳанд бо паспортаки нав давида рафта мебиёед топ тоза мешавед рахмат худо нигаҳбон малаш хоб рахмат лабай алло лабай салом алейкум ака бахтиёр бахтовар ва алайкум ассалом ака бахтовар ака бахтовар ашо курсидан буду хоб ами бистунда билет гирифтаи будем ака бахтовар хай ами онлайн карти сообщение омадаи ки ду рӯз пас мепарад ин патени чеки мо бистунда буд меша ами ду рӯз вай мешад ами патени чека спорем ё ки ду рӯзда ҳеч намекунем амина мефаҳмем акун ин дар дасти шумо агар боварид ба худ дошта бошед ки ҳечӣ намешавад ҳечӣ намешавад не ки надошта бошед агар според қонун кати чӣ хел бошад қонун кати ҳамин ки муҳлати буду бошти шумоя патент дароз мекунад вақте ки патент дароз мекунад то он вақте ки шумо истодан мехоҳед бояд ки то ҳамон давра пули патентро супоред аммо билет дорем рафтодем бояд ҳечӣ нашавад акнун ба хона мешинед ду рӯз намебуреду оҳистакак меред аэропорт парид рафт майли ҳазор раҳмат ака майли худо истон лабай ва алайкум ассалом бахтоварман ташаккур
овозотон бисёр бад омада истодааст. Як пастам хушаз дорад. як ман РВП дорам ака. Хоб ҳамин РВП таки баъди РВП вид мегирам. ҳаминҷа ай Тоҷикистон айзак ҷудо кардани кардамузе ҳамира кӯдакое ки дорум ҳамаёра асос ки оформа кардан дар кор ё не ака дар номи худам ба вақти супуридани ҳуҷҷатҳое ба назар доред? назар дорам ки оянда дама дами кӯдакома не нигоҳ кунед бародарон, ин як саволи муҳим ки барои ҳамагон дахт дорад. ҳозир ман ҳамин эфирам ба мегӯям ба ҳазур аҳамияте. вақте ки шумо закс мекунед, аз заксатон мебуреду закси урусӣ мекунед ва ба документҳо месупуред, фаҳмидед? ҳатто болои заксам кунед ки шумо кӯдакҳои худатонро ишора кунед дар он ҷо, заявлениҳои худ нависед. ин ягон ҳеҷ чӣ надорад. кӯдакро мешавад ки установид кунӣ, кӯдакро мешавад ки бе ҳечи мисол як зангирӣ мисоли гап мегӯям да, зангирӣ зан таваллуд кунад, не ки ту дар қонуни акти никоҳ надорӣ, кӯдакҳо ба номи ту ҳастанд. кӯдакҳо ба шумо ягон зарар, закси шумо зарар намерасонанд. ҳам барои худатон, ҳам барои кӯдакотон дар оянда хуб мешавад. барои ҳамин кӯдакотонро дар заявлениҳои РВП, ВНЖ, виднажительствои дигар супоред, нависед. яъне бале бале майли дуо кунем. майли дуогӯ бошед. лабай ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. иншоалло ки ака бахтовар тавсият ҳастем. ташаккур. ака чибузи ман савол доштем. бошад. ака мо ҳами мисол масъал моро чимон патентмона срок ана чиш вақти муҳлати сум гузарониш 2 рӯз гузашта мо сум гузарондем. масъалан сум чеки мо спордем ҳеҷ кор карда намешавад. акнун то он дараҷае ки ман хабар дорам, вақт карантин ки ҳолиам карантин аст, мисол буҷаи давлатам хеле заиф шудагӣ аст, патентҳоро аннулировать накарда истодам. фаҳмидед? лекин тавсия ба ҳамагон медиҳам ки ба ҳазур нашавед. ҳадди ақал 1 рӯз 2 рӯз пештара гузарондан гиред пули патента. дар лични кабинетатон санҷида метавонед, дар ФМС рафта санҷида метавонед. ман он рӯз лични кабинет дирӯз лични кабинет даромадам, нашуд санҷида. дар лични кабинет ҳечи нишон надод. ҳеҷ гап не, дуогӯ бошед. майли худо ҳифзтон кунад. лабай лабай. салом алайкум ака. ва алайкум ассалом. ана запрет будам ака, агар амнистия ҳалтида бошам хай баъд вақте ки кушода шуда бошад, вақте ки хона равам чикор намекунам, мебо аз ига намезанам. не ахе амнистия ғалтидед. хай ҳозир як кори аҷоиб кардан ҳамина нагуфта намонад. баъзеҳоя амнистия кардан бо одамое ки штраф карда истодан, бо аз нав штраф накардам, як адел шумоя запрет мон, шумо амнистия ба ғалтидед, аз дасти ин адел халос шудед, я адели дигар яке шумоя амнарушд кард, фаҳмед ки мисол штраф доред, шумоя вай адел гирифта запрет монда истодааст. як чанд одама гуфтанд ки ҳамхелӣ шуд. мехаволи ягон кас надоштааст, не вақте ки амнистия мешад ба хона рафт граница пересекат кардан акорохям ба документ. не малаш охи граница пересекат кунед, амин бубинед ки мисол рӯзи ҷумъа бубинед, агар тоза бошед, агар амин давида карда рафта биёед, хубтару беҳтар аст. рафта 3 моҳ ждат карда накорнем. агар ба кор омаданӣ бошед, агар 3 моҳ ждат накарда биёед. агар аз ин пеш ҳам кор бошад аз они шумо,
Так аз рӯи қонунгузории Русия есть правила 90-180 мегӯянд шумо бояд ки 90 рӯз дар ин ҷо бошед. Агар будубош кунед 90 рӯзи дигар аз ин мамлакат берун бояд бошед. Фарқаш нест нашидан чанд рӯзе ки истам главный пересекат кард документ кардан накун. Пересекат кунед, документ кунед, бале. Хоб, азор раҳмат акон. Лабай. Алло. Алло. Лабай. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Бародар. Як дақиқа истед, ҳаминҷо як кас нависта истодаст, чанд бор навист, истед, бародарҷон якта истед. ҳаминҷо Абела навистааст ки шунавидаем ки касеро регистратсияаш дар моҳи сентябр эътибор дошта метавонад то охири июли 2022 продлить мешавад. Рост аст ин гап? Абела ин гап асос надорад. Гап занед бародар. Салому алейкум атева. Ва алейкум ассалом. Бародар ман дар замони ЗАГС фиктивни вид на жительство гирифтам. Вақте ки документора нависондам, ман оиладор гуфтаги худама нест, номои фарзандор нанависондам. Ман аз ЗАГСи Тоҷикистон то ҳозир ҷудо шудаги не, агар дар паспорт супорам чӣ мешавад? Анакнун як саволи аҷоиб додед. ҳанами 300 нафаре ки ин дам маро тамошо доранд, ҳудуди 300 нафар, бубинед ки капк мегӯянд аздаҳони худ тир мехӯрад. Якумаш ин ки дута ЗАГС дошта бошед, ба ҳама ҷо овоза карда нагаред ки ман дар он ҷоям ЗАГС дораму дар ин ҷоям ЗАГС дорам. На да дӯстатон гӯед, на да душманатон гӯед, на ёру рафиқу, на ба падару модаратон ҳаррӯз ҳамин гапа нагӯед. ҳамин аллакай протсесс рафта истодааст, бигзор раҳи худаш ки рафтан гирад. Даҳани баста сад тилло гуфтаям. ман метавонам рафта аз ЗАГСи Тоҷикистон ҳозир ҷудо шавам ё акӯ дар кор не? Бародар, аз коре ки кардед шумо ноқонунӣ кардед. Албатта шумо заҳматҳои зиёд кашидед. Баввал ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки коратона буд кунед, ҳамаша маҳкам кунед, буд кунед. Тоҷикистон ки рафтед, ЗАГС ҷудо шаведу бо аз нав ЗАГС кунед ки ҳамун янга. Лекин аз ЗАГСи инҷа буроед. Баъд дубора фарзандор метавонанд дар қайди расӣ дароварданд? Бале, бале. Хуб, рамтои тамошо. Як мардуми мо як кори бисёр содагӣ дорад. Мегӯяд ки вай ман фалшивӣ, патенти ман фалшивӣ, регистратсияи ман фалшивӣ. Ҳамхеле гуфта мегаранд, афанди ту чикор мекунӣ бигзор фалшивӣ паҷоид ба ҳама гуфтан шарт аст, инқадар сода нашавед. Фалшивӣ документ ин статья дорад. аввалаш ки накунед, аслан фалшивӣ бозӣ накунед. баъде ки кардед ба ҳама хеле хабар додан лозим нест. Ин ҳоҷат ба хабар додан нест. шумо ба худатон як чихе одам худаш ба худаш қавр намекунад ку. алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. خوبی کتنجی. تشکر. باز چه زمانی فری می شما تماشا داشتم. باشد. هم یک مسئله داریم ما همین در شد پتنت. خواهی. کروچی همین پتنتی من نبرمد کروچی. خواهی چه نبرمد؟ کروچی یک من رجیسترسی فرشی داشتم. گاهی قبل دادم تکسکور میکردم. شما запрет доред ва шумо патент надодам. Бубинед, шумо ФМС рафтед ба шумо документ надода бошанд агар, значит шумо запрет доред. Чӣ гуфта надод хай? Худоҷоне. фаҳмо равед гӯед талаб кунед барои чӣ наметед, дама отказноятед гӯед, баъд суҳбат мекунед. Майлаш? Не, ягон гап дига нест. Равед отказноятона гиред, бубинед ки барои чӣ надодам. Майлаш. Кушед авсу бародар. Бародарони азиз, хай
کسی که زنگ زد من نمیخواهم که مثال یگون کسی ایزا بدهم. لیکن دیروز یک دادرچه گویم نزد من اومد. البته همه ما اینجا میبینیم از پای یک برده نان یافته میبینیم. از خورسندی شده هیچ کس شاید که یگان کس اینجا نبیاید. اومد 21 ساله است 2000 вообще نه گپ زده میتونه گپ نه تاجیکی سوز میدونه نه روسیه میدونه. همخه آدمای بینن اگر اینو کو بسیار غم میکنن اینا رحم نمیکنن. همین گرفتم من کتش از دستکش گرفتم ملیسه خونه رفتم میگه که این احوال اینا بین. هم خیلی گفت اینم همه ایدی دمای گفتگیش این بیچاره میگم گپ زدگی فهمیدگی نیست. بعد گفتگی که ایدی دمای ای برادران با فرزندان خود من الکه چندین بار میگویم رحم کنید. این قدر ظالم نشوید برادران. کسی که فرزند خودش رو یک هنر و یک زبان نمی آموزد وای ظالم است. خفه نشوید این فکری من است. ظالم است که خیلی به غلامی روان نکنید فرزندان خودتان رو. زیرا که آینده ملت این همون جوانان همون کودکان آینده رو ما خودمون میسازیم. یک کسی دیگر نمیسازد. با امید یگان کسی بیگانه نشوید. فکر نکنید که یگان امریکا نیست یگان خیتایی یگان کسی دیگر میبیاید و با ما تاجیکستان ساخته میتید. با ما یگان کس تاجیکستان ساخته نمیتید غیر از خودمون. همون استاد هر وقت همون از علامه محمد اقبال میگفتن که خدا آن ملت را سروری داد که تقدیرش به دست خویش بنوشت. با آن ملت سر و کار ندارد که دهقانش برای دیگران کشت. همین آدمایی که همین حرفی همین حرفای نمیدونن که دیگر فقط دعا کنید که خداوند هدایت کنند ما رو. برای خیلی با فرزندانتون کم ترک رحم کنید. همون زبان روسی یگان چی نیست. یک سال خوند هیچی نیست. در ادناکلاسنیکی دوکلاسنیکی نشینید فیسبوک و بیهوده روزتون صرف نکنید یوتیوب و دیگر جاها. هر روز اگر نتونید آدمایی که همینجا ایستادگی از کتاب افسانه رو گرفته خوانید برادرها. دو ورق کتاب بلند خوانید. زبان زده میشوید. زبانتون خودش گفتن میگیرد. فهمید شتون دیگر میشود. دو ورق شما برای چی کردن قیاس کردن شما دو ورق یکم روز خوانید 30 روز خوانید. یکم روز ضبط کنید و 30 روز ضبط کنید. شما الکای میبینید که چقدر شما دستاورد کردید. برای چی من کتاب افسانه گفته ایستادم. افسانه بسیار گپ‌های دیالوگ دارد. یعنی گفتگویش بسیار است. تو کجا رفتی من با آنجا رفتم. تو از کجا آمدی من از آنجا آمدم. این یک کارای عادی هست. همین کارا کنید برادران. بس است آخی خسته نشدید از تحقیر دشنام از این قدر پسروی که قدر باری ما فشار آورن. همش دستاورد خودی ماست. از کسی دیگه نبینید. از خودتون بینید. همین خوانید یک شوید. خوانید آخی یگون وقت نخوانده شما کосмос نمیرید. یگون وقت نخوانده نه رودکی میشید نه لایق میشید نه سینا میشید نه دیگر میشید. و یا مردن رفتن و یا وظیفه‌شون انجام دادن. وظیفه در دست شما هست. شما امروز باید که سازید. نه اینکه یک جای دیگه یک وقت دیگه نکنید. آخه التماس برادران اقلا زبان روسیه یاد گیرید. با خودتون رحم کنید. با فرزنداتون و نابیرگانتون رحم کنید. الو سلام علیکم اکرم. و علیکم السلام. اکرم ما یک سوال داشتیم. باشه. همین ما زکس کردگیمو وقتی که یک مون نشده است ولی آمدن همون زکس کردیم پتن نکرده سراز دا وید نجیتلس سپوره می شود. برادر عزیز طریق زکس وید نجیتلس سراز نمی سپورند. پتن نکرده سپورده می شود. فرق ندارد. زکس کتی با گراجانسا با پتنت و با دیگر چیز کاردار نیست. شما رجیستراسیا دارید. رجیستراسیاتون تمام نشده است. شما در همون مدت می توانید که پتن نکرده با RVP سپورید. ماله خدا بستون کنه. الو سلام علیکم. و علیکم السلام. برادر ما یک سوال داشتیم. سوال مهمیه که برادرم ای سرگوت اومده پتن سرگوت همون پتن
переоформ میکنیم پاتنی نو بگیریم تو 23 دکبر سراغ داره переоформ میکنیم پاتنی نو بگیریم در مسکو یوکی انا همین переоформ همین نگاه کنید یک رجیستراسیون نو کنید یا پاتنت نو گیرید تمام همین ایخیل نمیشه که همین پلاتین کردن بگیری و رجیستراسیون کنی نه رجیستراسیون کرده شما البته میتوانید لیکن تا 23 دکبر باشه یک ماه پس تمام میشود خوبش یک پاتنت نو کنید مقصد این چی سپردگی تا 23 دکبر اتاک باید خودش یک سال شد مایده بود میشود تا 23 دکبر سپردگی باشه شما دیگر رگیون اومده داخل دیگر رگیون با پاتنت نو میطلبد پاتنت نباشد اگر شما دستگیر کنن اگر دپارتاسیا میکنن چی لازم روید یا پاتنت نو سپرید رجیستراسیون هم رجیستراسیون در بازه باشد روید یا پاتنت نو سپرید تمام معنی آباد باشه الو الو و علیکم السلام تشکر من گردنی رسی اگو خیر همین اگر فرزندو همین زن فرزندو واردن با برای گرانیت گذاشتن این رسی تموزی و همون میگراتون کنم چی میرسه همون چاست میرسه یا رابو فرزندوی چسب نیزده میتید همسرتون که باشن همسرتون با کدام مقصد آماده ایستادگی باشن چیزی که گوید همون از زده میدید نه ببینید که فرزندتون گражданство کردن خواهید اگر هم خیلی میبین سراز گражданство میسپرید با همسرتون هم چنین است بچه همین نو اومدگی نالوگوی رفته خیر نالوگوی گفته است که این بچه یکم بار پاتن یکم بار رفتشن نرابط کردگی نیست میگوید که شما اینه میتونید رفته جوی سخر رو بگیرید نه اینه سخر و همه وقت نمیتید شما گوید که همین نالوگ از نالوگ گفتم برای چی که سخر و خودش به نالوگوی بعد روان میکند نالوگوی ایوای سخر و نمیتید گوید و از خودش گیرید دانی با هستی اگر این بچه بعد دانی باشد باید اینه کنش آبیو بگیرد اینه داشته باشد اگر اینه دارد وای خودش نه ندارد یگون بار چی کردگی نیست پاتن یگون چی بار اومده سه بار اکتراز کرده مونده رفتگی گشت توجگی شو نه رواد گوید که با ما اینه تیوای ادکاس کرده نمیتوند رواد گوید یگون بی سواد شده بوده مالی اکو رحمه مالی خدا بستم کنه لابای سلام علیکم و علیکم السلام اکا جون یک سوال تی ممکنه باشه اکا همی پاتن سوی پاتن تا بریدن شده این مقصد ای 15 هم سومی اتما میسپوری با چیسلای دیگری همون چیسلای 15 هم دباری بسپوری اگرون تغییرات نمیشه نه برادر عزیز شما یکم سپردگی در نظر نگیرید شما نگاه کنید ده پاتنت شما مثال 15 اکتبر برومد فهمیده 15 اکتبر برومد شما 14 نویبر رفته گرفته فهمیده یکم چکتون 14 نویبر میشه دوم چکتون уже با 15 نویبر بعد در باید که سپره فهمیده از پشتی برآمد اونجا داتا выдачи نوشتگی پشتش از پشتی همون پاتنت سپرید از یکم چک نه مقصد اگر همون چیسلایی که مثلا اینا 15 با 15 بسپوری با قید میدن اوخیان همون چک ممتاز باشید چکتون دادن و میتید شما یکم چک نگاه نکنید شما 15 با چک گرفتید پشتی پاتنت با 20 نوشتگی уже بعدی 15 5 روز پس 20 میشد 20 با уже با سپردنتون در کار فهمیده خب مقصد اویلت در امیر است یا فرزند تولد کنه یا برای گرفتن یگان هیچ کار نمیکنه در اینجا خیلی گپ نیست دیگه سوال بگذار مال خدا استان کنه بابای و علیکم السلام شما یک سوال داشتم
یعنی من گراژانس دارم خای اویلام گراژانس دارم خای اویلام میتونه مادرشون داره یعنی فشتمان اومده گراژانس داده албатта метавонанд гражданство дошта бошанд агар албатта метавонанд ба шарте ки пропискаи постоянне дошта бошанд یعنی پراتیکه هست дошта бошанд агар албатта метавонанд фақат модарашонро файрод кунанд дар ҷое ки модарашон зиндагӣ мекунанд дар он ҷо дар ягон хона регистратсия кунанд хеле регистратсияи подарҳаво набошад данум ки оилам материнский капитал хастид общежит дода ама общежит прописка кадаги метавонад прописка кадаги прописки постоянне бошад агар ба модарашон фақат регистратсия карда метавонанд регистратсия албатта метавонанд ҳамун регистратсия ки мекунанд тамом проблема нест регистрация мекунад баъд гражданство супоридан мешавад нигоҳ кунед я модарашон мебиёянд ҳамсари шумо мегиранд як регистратсия карда медиҳанд он кас мебаранд ба якбора внж меспуранд 4 моҳ пас внж мегиранд внж ки гирифтан документҳошонро ҷамъ мекунанд мебаранд ба гражданство меспуранд лекин вақте ки внж гирифтан дар ягон хона бояд ки регистратсияи 1 сола 3 сола ё 5 сола дошта бошанд мешавад майли худо бистон лабай ва алейкум ассалом лабай ҳо дар прямой эфир دو هزار و بیست کی بودین؟ چندمی دکابر набуромада бошадам ҳеҷ гап нест ҳамон сурокатон рафтам мегирам ман дар ин бора чандин маротиба гуфтам аллакай не ин чӣ кору бор надорад то аз фармони 392 катива ё депортатсия мекардам медонам бошад майли бародарҷон панотон ва худо дигар саволот ба ман ҷавоб диҳам майлаш майли ин касе чанд бор нависааст ки ба саволи раббонӣ алиҷон кани шумо ба чанд номератон бародаро дар инҷа ҷанҷол накунед ман ӯ ҷанҷолҳои шумо намебинам раббонӣ алиҷон акаи бахтовар салом ман дар тж закс дорам ман мехоҳам дар санкт петербург ҳам закс кунам ва ба ерп супорам оё метавонам ё бояд рафта аз закси тоҷикистон ба ҷавоб шавам аз рӯи қонун бояд ки ҷавоб шавед баъд закс кунед закси аввалатон бар кор меравад алло салом алейкум акай бахтовар ва алейкум ассалом як савол доштам шумо да ака ҳамин фардандум суқ саломат насиб боша ҳаминҷа ман перевод гирифтаистам тоҷикистон дар ҳамин институт шӯъбаи ғоибона ака хоб биёяд ҳамин таможни гузарад ҳамун мигратсиони карташа ман аз шумо пурсем ки чӣ бояд нависа ғоибона нависад агар ва агар бисёр истодан бошад агар бояд ки ягон работа нависад ва кор кунад охе не ман як ҷое ки кор мекунам хидмозӣ мегӯм ки ҳамин ҷошда моном хидмам мисол вай берун наметона биромаде намера ҳам магазин наздик аю ҳамин ҷои худмда ҳамчун гуфти гапо хоҷагайдорӣ ёрдам кина ҳаминҷа кор кинаву як солда 2 маротиба вай мешавад ҳамо хонданаш мешавад нигоҳ кунед бародар метавонед ки агар чунин бошад агар ман ин тавсия аслан дода нестаму ба ҳар ҳол агар ягон ҷо набошад агар ҳадди ақал ҳар як бор пересикат карда мобайн ба биёяд учоба нависад хубтар мешавад ҳар 6 моҳ баъд шумо дар назар доред ако бале ё 3 моҳ баъд не нигоҳ кунед учоба менависад учоба менависад меравад мебиёяд
се моҳ баъдам рафта ояд мешавад учобакатиё, лекин бубинед ки заочни хондагиҳо бояд ки заочни аз назар камтар дуртар аст. одамое ки очни мехонанд метавонанд ки мисол справка гиранд 1 сол муҳлаташонро зиёд кунанд. фаҳмиде? А так мешавад ки мисол акуд ин махинатсияи тоҷикӣ мешавад ки шумо ҳамихелин гиред очни монеду справкоя гиреду сраза гиред заочни кунед, справкоя гирифта регистратсия мекунед, сраза гирифта заочни кунедам ҳеҷ кас ҳеҷ кор карда наметавонад, барои чӣ ки ба дасташ аллакай корти студентиашро медиҳанд. Не, ва корти студентӣ акай бохтор вақте ки шӯъбаи ғоибона омад, корти студентӣ метиҳанд ё наметиҳанд? Метиҳанд, уҷа метиҳанд, вай нависагия ки шӯъбаи ғоибона ҳамехел аст? Бале. Бо як саволи дига бо ана регистратсия чӣ мекунем вая? Мисол ман илоҷ дорам ки мисол хай ман шинос дорам ҳамин соҳиби ҳамин хонае дар кор мекунам, мега ки ман агар ягон қонуне боша ман вай 1 сола кунам. Ҳаст ҳамин қонун ё намешавад? Регистратсия ки барои шумо? Не, барои ҳамун фарзандам. Барои фарзандатон фақат учобаи мисол ғоибона нею очни хонад мешавад, справка китӣ мешавад, ё патент гирад, агар патента то кае ки супуред, то ҳамон дама метавонад ки регистратсия кунад. 1 сола регистратсия? 1 сола хоҳед, агар ҳамун чанд патента мегиред, 11 моҳи дига мемонад, 11 моҳи дига пулаша месупуред, ҳамун 11 моҳ продлит карда метиҳад. Не, ман фаҳмидам. Вақте ки шӯъбаи ғоибона омад, ман фақат ира фақат ҳамун 3 моҳа ман регистратсия карда метавонам, тамом? Бале, халос. Халос, дига ягон кор бо 3 моҳ баъд бо метавонам ки продлит кунам? Продлит карда намешавад. Ё рафта мебиёд. Шӯъбаи ғоибонаро продлит карда намешавад ака? Не. Ҳамин гап значит бо кам ғоибонаи хеле буда очна заочна буд. Очна заочна буд, ҳафта як бор дарс мерафтанд, ҳамина продлит карда мешавад, лекин баъзе фемеисо продлит намекунад ҳамина. Акай вақто ҳозир ва шӯъбаи рӯзона хондаи тоистона ва ин тарафда шӯъбаи ғоибона мегирад. Хоб. Ҳамин дам продлит нест, нест. Ҳар як 3 моҳ баъд бояд ин хона равада гӯё акама биёяд? Акуд бояд ки аз рӯи қонун гирем, агар ин бояд ки ҳамун дарсша тамом кунад, 3 моҳ ки гузашт, равад хона 3 моҳ истоду баргардаду биёяд. Вазми кӯи тариқи қонуно ягон манфиате нест, значит ягон маънфиате нест. Нест. Раҳмати калон ака шумо да ба ҳар ҳол монед ки хонад, бародари азиз, монед хонад, забонад болош истед, ҳамин бо мушту лағатам бошад ки монед хонад, забон омӯзад. Ман гапи шуморо ман пахши мухтасир шуморо ман гӯш кардам. Ман ягон гуфти гапҳо муқобила надорам. Ман асос чӣ фикр дорам? Асос биё инҷа, ман вай забонам мефаҳмаву ба 80%, 90% не 50-60%. ҳозир фарзанди ман забони англисӣ дар ҳамунҷа хондаи сай дар ҳамун донишгоҳ дар Душанбе мегӯм ки биёя ҳаминҷа ҳам хонаву ҳам кор кунаву ояндаша чизе фикре мекунад намекунад, ҳамихели ман мобайнда бисёр фикри хуб аст. Ман умеддорам ки қариби 400 нафар моҳро тамошо доранд, ба гӯшҳо расида истодааст. Бисёр фикри хуб кардед. барои ҳамин фикра дорам ки биё хонаву худаш муайян кунад фората ҳамин ояндата, ҳамин барномаи хита агар пеш равӣ, марҳамат пеш рав, не ки барномае ки бо ҳамин кедманду бели кедмангирӣ марҳамат. Не ки не, бубинед, агар мақсади хондан дошта бошад бихонад, мақсади хондан надошта бошад, агар ин қадар солу вақту рӯзаша нагузаронаду як ҳунар ёд гирад. Дуруст ин масъала акои масъалао ка ҳаст ки мисол ҳунар ҳар як фарзанд ба ҳар як падар як фикре ки ояндаи ҳамин фарзанда ҳамаи падарро фикр доранд, на балки ман, на балки шумо ако. Бале, ташаккури зиёд. ҳамин ташаккури зиёд барои кор шумо ака. Бале, худо ҳифзтон кунад. Бале. Алло. ва алайкум ассалом. У прямой эфира пастар карда гап зане.
прямой эфир аз ин ҷо гап зада истодам, бод аз тарафи шумо ҳамин гапи худамро шунавида истодам. чо карда ява каршаш алло, як кас ҳамин ҳам нависта истодааст, нависта геои шумо дар экран гум мешавад. бародарон, хоҳарони азиз, намедонам як Шабнамҷон буд, чӣ буд, Бахтовар Нумонов. салом бародар, ман гражданини РФ, пропискаи времени. недавно занг гирифтам, ба занам ҳам времени регистратсия карда. не наметавонед бародари азиз, времени регистратсия кардӣ қабул намекунанд. шумо пастаяни мемонед, баъди времени регистратсия ба занатон мекунед. Бахтоварҷон, ин қадар нависти садқат шавам, ин пурпури чати ман фақат гапи ту будааст. наметавонам, ҳозир ҳам ватсап занг зада истоданд, ҳам телефон занг зада истодааст ва ҳам шумо навишта истодаед. ман аз рӯи тавоноям ҷавоб дода истодам. салому алайкум, вип лололо. вип лололо, ака ман паспорт видни жительства дорам. аз ҳудуди москвачамо берун метавонам. бо видна жительства шумо метавонед ки 6 моҳ 180 рӯз берун бошед. ҳамо як духтарак навистагӣ буд, намедонам Шабнамҷон ном дошт, як чиз ном дошт, илтимос кардааст. салом, ҳамун саволи Шабнамчон будааст номаш. салом, ман 4 сол шуд дар ҳамин ҷоям. ягон бор патент кардагӣ не. имсол документҳоямро гум кардам, лекин имсол моҳ октябр загранпаспорт иммиграсиони регистратсияи нав кардам. метавонам TJK рафта омада? метавонам. агар шумо запрет депортатсия накарда бошанд, агар ба ҳазур рафта омадан гиред. Шабнам. алло, алло. салому алайкум ака. ва алайкум ассалом. ака, короче, ами уру саго қапидан ма маска да кисам буд нав дадан мондам. короче гуфт ки не да конес чима мемони гуфт документум. аку ҳозир нигоҳ кунед, фаҳмидам. шумо гирифтан 5000 ҷарима кардан, шумо суд файрод мекунанд, дар суд доказат кардатонед ки шумо дар ҳақиқат ҳамин корро кардед. мешавад. нашавад агар маҷбур ҳастед ки 5000 супоред. бародарон ва хоҳарони азизе ки ин дам маро тамошо доранд, дар ҳудуди Русия қарор доранд, ҳеҷ гам не, маска ягон таи шумоя намегазад, намеканад, намехӯрад. бисёр хуб мешуд дар ҷойҳои ҷамъиятӣ шумо маска мекардед. барои чӣ ки ҳеҷ кая не, ману шуморо албатта дар назарашон ғалтем агар дастгир мекунанд ва ҷарима мекунанд. не короче ака ихеши короче не хе, фаҳмидам бародарҷон. ина суд ба даъво кунед. ягон саволи дига дошта бошед, агар савол тед, барои чӣ ки ҳам хе занг бисёр омада истодааст ки ман ними гапи шумо шояд ки соз нафаҳмам. бумага барои штраф надод, гуфти штраф нест гуфт. предупреждение кардааст, всё равно номеротон навистагӣ бошад, зангтон мезанад. смс мебиёяд штрафай короче. смс мебиёяд, суд меравед ва он ҷо тақдиратон ҳал мешавад ё предупреждение метиҳанд. майш гап нест мамадака. майли. ду бор патент кардед, сеюм бор айни замон метавонед патент карда, то охири сола ба патент супурда метавонед. бале, метавонед. алло. алло, салому алайкум. ва алайкум ассалом. боша. ами як дар хона режими квартира преписка кардагӣ ман шайтата дар як сол преписка ами угарон директ шуд хонаи преписка. сраза бародарҷон, авун хона выписаться мекунед, як ҷои дига мереду регистратсия кар сраза. чӣ бояд регистратсия дар дига ҷо карда спокойно метавонед дар дига ҷо кунеду равед видатона гиред бародар. шумо як коратон бояд дастур кор рафтагӣ будааст барои ҳамон қадар. шумо метавонед назди начальникаш дароед ва вазъиятро фаҳмонед. шояд ки дилашон сӯзад. як одами мефаҳмондагӣ соз нафаҳмондагӣ ин кори мешуданӣ аст бародар. барои ҳам қадар равед кора пеш баред.
ягон иншаллоҳ ки ба шумо ягон проблема намешавад. Ба ҳар ҳол як ҷои дигаам регистратсия карда монед, худатона мешавад. не ҳама ҷо ин гафа гуфта наметавонад. алло лаба ва алайкум ассалом. Акай Бахтовар. Бо гап занед бародар. Я савол доштем. Боша. Мо навай Тоҷикистон омадем, патент спордем. Я мошида омадам, я бо зиёдтар шудам, патент спордем. Патент спордем, дар вақти палочат кардан рафтем, моро гуфтан шумо депортен. Патентмона надоданд. Шумо скорее всего дар Московская область депорт кардагӣ ҳастанд. Шумо даромадед, буромадед, хабар надоштед, анакун депортатон нав даромад, ҳамхеле чунин муомила кардан бо шумо. 4 сол пеш даму дар дига област дар Екатеринбург чиштагӣ будем. суд кардаги, штраф кардаги ҳамаша мо спордаги ки буд мо Тоҷикистон 4 сол нигоҳ кунед бародари азиз, то 5 сол нашавад, значит ва ё да базаи ФСБ даровардагӣ нестанд, то 5 сол нашавад агар шуморо аз он ҷо намебуроранд. барои ҳамин хубтару беҳтар омадед, хапудан дар ягон ҷо гардед, коракотона кунеду Тоҷикистон равед, пеш 3 моҳ монданаш монед равед, 3 моҳ истед, баъд соли оянда боз мегардед ва патенти худатонро умеддорам ки мегиред. набояд ки ягон кор шавад, ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед, зеро ки шумо будубоштатон аз рӯи қонун нест. майли худоҳофиз. бародарон хоҳарони азиз, охирон занг ҷавоб медиҳам, каме хаста шудам, мебинам хеле лақидем, имрӯз 1.5 соат гузашта рафтааст ҳатто. алло лабай бародарҷон, ҳамун пахши мустақими ман дар худатон паст кунед овозашро. алло гап занед. тез пурсед. вид на жительство дошта бошед, агар тарафи переселенӣ ва насити русского языка кати хубтару беҳтар падават карда метавонед. бигзор переселенӣ кити хубии нағзи ҳамин дорад ки шумо тамоми авлоду аҷдоде ки дар одамои наздикатон, бародар, хоҳар, ака, додар, падар, модар ҳамая мегузаронед мерад. як рафиқи ман 19 каса гузаронд. мебиёяд ҷавобаш дар 2 моҳ мебиёяд. бояд 1 моҳ 2 моҳ бод янӯзе хаёли мебиёяд, ҳатман мебиёяд бародарҷон, ҳатман мебиёяд. камтарак дер кардагиде. падаратон гузаштаги он ҳам наситил фақат переселение на ҳама ҷо аз шумо опити корӣ мепурсад бародар. баъзе ҷоҳо беопити кориам гирифтаам мегирад. бародари азиз, ягон қонун нест дигар. дар баъзе ҷойҳо ҳамхелин сабақаи корӣ мепурсанд, яъне ки дар як ҷо шумо бояд ки ҳадди ақал 1 сол кор кунед, дар он ҷо месупоред. ин ҳамин дар тариқи пасренико мекунам, пасренико бе ягон ҳеҷ чиз шуморо қабул мекунанд. бале, худо ҳифзтон кунад.
бародарон, хоҳарон, падарон, модарони азиз, аз ҳамаи шумо ман ташаккур мегӯям. дар ҳақам як каф дуоӣ нек кунед. аз ҳар яки шумо хоҳиш дорам. Бисёр ҳеҷ чиз наметалабам. ҳар чизе ки кардам аз барои иншааллоҳ розигии худо кардам, барои миллати худам мекунам. на ин ягон фикру мақсадҳои бад кати ё ягон чизҳои дигар дошта бошам. худо беҳтар медонад. ҳар касе ки ба миллати ман, ба ватани ман ягон мақсади баде дорад, худованд ноумедаш гардонад ва ба сари худаш баргардонад. боқӣ шуморо бар худо месупорам. худо ҳифзатон кунад. ҳар яки шумо ҳифзатон кунад, барор бошад, коротон барор гирад. ҳамин фарзандони худро як забон ва як ҳунар омӯхтанро аз ёд набароред. илтимос, аз ёд набароред. фарз гузоред барои худ. худо ҳифзатон кунад. паноҳатон ба худо.